Омияҷон хуш омадед. Агар ҳаминҷа бошен, агар раҳмат нас пешравиҳо мешавад, кам кам подписчик ҷамъ кардосиям. чӣ мегӯяд, қариб 200 та ҷамъ кардам. Дуюм лайк, раҳмат. Ҳама тарафа чорум лайк, раҳмат барои лайкҳо. Камтар дастам банд некӣ, хай корма карда ҷавоб медиҳам. Мансур, салом алейкум. Алейкум салом. Мансур Теҷи, хуш омадин. Калид додам. Кария влог. Салом алейкум. Алейкум салом. Чӣ ҳол дорен? Саломатӣ хуб, раҳмат. Мана гуфтоса бошен ёки ҳама тарафа гуфтоса бошен. Кария, салом ҳамада. Шумо япремафтна саломат бошед. хуш омадин апашка. Хай шумо гап задан гирен. Ман 2-3 рӯза эфир намекунам, нестям шаҳр ба. Чӣ мегӯяд, қишлоқ мерам. Хай омадам бо гап мезанам.